бишкек дар наздикии оянда ғайр аз пардохти қарзҳои худ дигар чорае надорад, изҳор намуд сафири Чин Сяо Синхуа. қирғизистон монанди дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ аз маблағгузорони хориҷӣ аз ҷиҳати молиявӣ тобеъ мебошад, хусусан аз давлати Чин. дар навбати худ Чин имконияти боз ҳам зиёд намудани нуфузи сиёсӣ, иқтисодӣ ва низомии худро аз болои кишварҳои Осиёи Марказӣ пайдо мекунад. ҷолиби диққат аст, ки кишварҳои Осиёи Марказӣ бо суръати тез аз истилогарони молиявии байналхалқӣ қарзҳояшонро афзоиш дода истоданд. тибқи иттилои ташкилоти Center for Global Development, қарзҳои хориҷии Қирғизистон аз Бонки содирот ва воридоти чинӣ 40%-ро ташкил медиҳад, яъне 1.5 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. дар маърӯзаи тадқиқоти натиҷаҳои қарздорӣ, ташаббуси як қамар як роҳ дурнамоии сиёсӣ, ки санаи 7 март нашр шудааст, тадқиқотчиёни ташкилоти Center for Global Development ҳисоб карда иброз намуданд, ки давлати Чин дар 68 кишвари Осиё, Африқо ва Аврупо ба маблағи 8 триллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маблағгузорӣ менамояд. ёдрас мекунем, ки имрӯз қарздор намудан аз воситаи давлатҳои абарқудрат ба ҳисоб рафта, бо чунин услуб онҳо назорати мустамлакадории худро аз болои кишварҳои заиф бо мақсади дар оянда ғорат кардан пурзӯр менамоянд. ҳатто давлатҳое ки ба маблағгузорӣ эҳтиёҷ надоранд, ба таври маҷбурӣ талқин карда мешаванд. бояд қайд намуд, ки тибқи ислом гузаронидани амалиётҳои судхӯрӣ ба мусулмонон ҷоиз нест ва яке аз гуноҳҳои азимтарин ба ҳисоб меравад.